ассалому алейкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзамон дар якум советскӣ ҷойгир мебошад. аз ин тараф худи якум советскӣ сихқабобхонаҳо, аз ин тараф чораҳаи мардон. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёре баъд гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем. аз ин тараф бошад беморхонаи якум советскӣ ва худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 4 ошона иборат аст. хонаи фурӯши мо дар якум ошонааш ҷойгир мебошад. сехонагаи пурра бо масоҳати тақрибан 68 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои хона 100% мебошад. навормона ҳатман та охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. инҷо даромадгоҳи хона мебошад. ошхона, якум ҳуҷра, дар инҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра. аз ошхона шурӯъ мекунем. хотир расон мекунем дӯстони азиз, ошхона ва меҳмонхона тёбри пол доранд. якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона. дӯстони азиз, хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. якум советскӣ, кӯчаи борбад 8, ноҳияи сино. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. дӯстони азиз, минтақаи хуб аст. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хуб мебошад. ва дар инҷо сеюм ҳуҷра. нархи хона бошад 800 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор.